Ассалому алайкум дӯстон апо, хӯваро ва мухлисони паплинои нав ба нав. Айни ҳол қарор доштам дар бозори Кормон, тарафи Кормонсити дарвозаи нулавой. Дар дуконе ки аз тарафи соҳибкор паплинҳои сифаташон баланд, яъне паплинҳои доинг ба фурӯш гузошта шудааст, хостам якчандтаашро ба навор гирифта ба шумо нишон диҳам. Марҳамат шумо бошед дӯстон наворро тамошо карда, лайк ва дастгириро фаромӯш накунед. Марҳамат акнун наворро тамошо кунед. дӯстон ва тамошобинони муҳтарам, айни ҳол паплине ки шумо дар навор мебинед, паплинҳои доинг буда, сифаташон бошад бисёр ҳамак сифати баланд аст ва нархи чунин як паплини зебо аз тарафи соҳибкор дизайнерӣ карда дар як либос 160 сомон нархгузорӣ шудааст. Ин нархи донааш мебошад. Чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, ҳар сол дар баробари фаслҳои гармӣ сард шудан аз тарафи соҳибкорон ҳар гуна паплинҳои рангобаранги зебо оварда ба фурӯш гузошта мешавад ва бонувони мо бошанд аз чунин паплинҳои зебо барои худ харидорӣ карда дар вақти фаслҳои гармӣ истифода мебаранд. айни ҳол чизе ки шумо дар навор мебинед, ҳамаи ин паплинҳои доинг буда, сифатҳояшон бошад бисёр ҳамак сифати баланд аст. Инҷо бинед ки бо ҳар гуна нусхаҳо нусхабардорӣ карда оварда ба фурӯш гузошта шудааст. Аксарияти ҳамин паплинҳое ки шумо дар навор мебинед, аксарияташон дизайнерӣ карда шудааст. Дизайнерӣ яъне ба маънои он ки дар болои гулҳояшон бошад бо сангҳои сваровски, яъне сангҳои оригинал сангчакорӣ карда шудааст. инҷо баъзеашон бошад бо сангҳои дождик сангчакорӣ карда шудааст ва нархи сангҳои дождикаш бошад 130 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. инҷо бинед ки бо ҳар гуна нусхаҳо нусхабардорӣ карда аз як нусха бо чанд ранг ҷудо карда шудааст. ана инаш бошад дигар нусха мебошад ки бо сангҳои дождик сангчакорӣ карда шудааст. паплинҳое ки бо сангҳои дождик сангчакорӣ карда шудааст, нархашон 130 сомон нархгузорӣ шудааст. ҳамин паплинҳое ки шумо дар навор мебинед, бисёре аз аминҳо бесангашам ба фурӯш гузошта шудааст. нархи бесангашон бошад аз тарафи соҳибкор 100 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. дӯстон ва тамошобинони муҳтарам, касоне ки аз чунин паплинҳои зебо хоҳиши харидорӣ карданро дошта бошанд, суроғаи мо бозори Кормон, тарафи Кормонсити дарвозаи нулавой, ё ин ки ба рақамҳои дар экрани ин навор буда ба тамос бароед. Доставка бошад аз тарафи соҳибкор дар шаҳри Душанбе ройгон аст. ана инош бошад паплинҳои гулмайда мебошанд, ки пештар аз чунин паплинҳои зебо оварда ба фурӯш гузошта мешуд. ва дар охири навор бошад ба ҳамаи шумо дӯстон таҳсиятиву хонаободӣ ва ризқи фаровониро таманно дорам ва минбаъд кӯшиш мекунам ки паплинҳои нав ба навро ба навор гирифта пешкаши шумо намоям. Хайр, то навори навбатӣ.